дар ноҳияи Деваштич мусобиқаи байналмилалӣ оид ба Шоҳмот ба анҷом расид. Маросими ҷамъбасти ин чорабинии варзишӣ дар қасри фарҳанги ин ноҳия баргузор шуд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич, Федератсияи шоҳмоти кишвар ва ташкилкунандаҳои мусобиқа зимни баромади худ аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати дастгирии варзишгарон ва рушду оммавияти варзиш ёдовар шуда, зикр намуданд ки дар баробари дигар намудҳои варзиш Шоҳмот низ сол дар кишвари мо рушд ёфта истодааст. Дар ин чорабинии варзишӣ ки 3 рӯз идома ёфт, 17 нафар шоҳмотбози то 18 сола аз кишвари мо ва ҷумҳуриҳои ҳамсояи Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Федератсияи Россия иштирок намуданд. Дар байни бонуҳо мақоми аввалро шоҳмотбозбонуи кишвари мо Нозанин Маҳмудова соҳиб гардид. ҷои дуюмро варзишгари ҷумҳурии Ӯзбекистон Шоҳина Аҳмадова ва мақоми сеюмро Шоҳсанам Ҷумъаева аз ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиб шуданд. байни писарон ҷои якум ҷоизаи мусобиқа ва ҷоми раиси вилояти Суғд насиби шоҳмотбози тоҷик Ҷалолуддин Илҳомӣ гардид. Ҷавоҳир Бозоров аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Руслан Момуналиев аз ҷумҳурии Қирғизистон ба гирифтани медалҳои нуқраю биринҷӣ мушарраф шуданд. дар ин мусобиқа ман сазовори ҷои аввал гардидам ва ҷоми раиси вилояти Суғдро ба даст овардам. дар ин мусобиқаи мо иштирок карданд бозингарҳо аз 5 давлат: ҷумҳурии Қирғизистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Русия ва Тоҷикистон. ҳарифаи ман пурқувват буданд ва тавонистам онҳоро мағлуб кунам ва дар оянда мехоҳам тамринҳоро зиёд карда парчами давлати азизи худро дар мусобиқаҳои баъдӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ баланд бардорам. маврид ба зикр аст ки соли сеюм аст ки бо ташаббуси роҳбарияти клуби Шоҳмоти Манумеҳр ва Рустами ноҳияи Деваштич Мунимҷон Абдусамадов ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич, Академияи муҳандисии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи шоҳмоти кишвар дар ноҳияи Деваштич мусобиқаи байналмилалӣ оид ба Шоҳмот гузаронида мешавад ки дар он беҳтарин шоҳмотбозони то 18 солаи кишвар ва дӯстдорони ин намуд варзишгарони беҳтарин аз кишварҳои дӯсту ҳамсоя иштироку маҳоратсанҷӣ мекунанд. мақсади гузарондани ин мусобиқа беҳтар намудани дӯстии байни давлатҳо, байни халқҳо, таҳкиму тарғиби бозии шоҳмот байни ҷавонон мебошад. оянда мо ният дорем ки бо дастгирии кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгирии роҳбарияти мақомоти иҷроии вилоят ва ноҳия, бо дастгирии Федератсияи шоҳмоти ҷумҳурии Тоҷикистон, Академияи муҳандисии ҷумҳурии Тоҷикистон, клуби шоҳмотбозони Навраси Манумеҳр ният дорад ки оянда иштироки шумораи иштирок давлатро зиёд намояд. мусобиқаи имсола низ дар сатҳи баланди ташкили ҷараён гирифт. варзишгарон баъд аз мусобиқа аз як қатор минтақаҳои сайёҳии ноҳияи Деваштич боздид ба амал оварда бо табиати зебои Тоҷикистон ошноӣ пайдо намуданд. зикр гардид ки чорабинии варзишии мазкур соли оянда бо иштироки варзишгарони бештар гузаронида хоҳад шуд.